Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, уважаемые братья и сестры. В первую очередь хочу поблагодарить вас за вашу большую помощь в строительстве мечети. Именно благодаря вашей помощи у нас есть возможность построить эту мечеть. Вы видите уже то, что построено, то, что куплено, весь этот материал, все это именно благодаря вашей помощи, за то, что вы помогаете, мы смогли это все купить. Но, к сожалению, на эту мечеть еще не завершена. Ее надо еще и достроить. Поэтому нужна еще больше помощи тоже для этого. Поэтому мы просим вас, у кого есть возможность, пожалуйста, помогите, примите участие в этом добром деле. Это садакатун джария. Это то, что после смерти тоже остается для нас, от чего мы будем получать прибыль на том свете. Даже если мы умрем, это от этого нам будет поступать вознаграждение. И также хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, где он говорит: тому, кто построит до мечеть, а даже с размером гнезда куропатки, Аллах построит дом в раю. Иншаллах, каждому из вас за ваши усилия, за ваши старания, за вашу помощь Аллах построит дом в раю. Баракаллах вам всем. Еще раз хочу вас поблагодарить за вашу большую помощь в строительстве мечети. Иншаллах, Аллах это все оценит и умножит вознаграждение. Иншаллах. Ассалому алайкум, бародаро, апа, хоҳаро. Иншалло, ки ҳама каса хубе. Дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. Алҳамдулиллаҳ, ба ёрдами шумо, ба дастгирии шумо. Ина нигаҳ кунем, масҷида, ки хонаи Аллоҳи меҳрубон, уже як этажш халос, ягай тамоми материалҳо ҳастанд, материалҳо мебурояд, баъди видеода тамошо кунед. Хуб, бародаро, апа, хоҳаро, ба хотири Аллоҳ, ба хотири ман не, ба хотири бародар не, ба хотири Аллоҳ хайри ҷория, ба хотири Аллоҳ кӯмак кунед. 1 рублай, 10 рублай хайри худтона бигзоре, беҳтарин мешавад. Карта картаи бародарай, номери Сбербанк ҳамяй, номери телефони ҳамяй, занг бизанед. Дар тарафи Балашиха бародаро, апа, хоҳаро, ҳама вақт метавонед, ки биёе, мақсад, хайри худтона бигзоред. Материал боша материал, сум боша сум, продукта боша, устоҳо кор мекунанд продукта. Ба хотири Аллоҳ биёи, хайри худтона бигзоред, беҳтарин мешавад. Бародари азиз, имрӯза пагай мо мебарем. Бародари азиз, ҳамаи кори хуб бадмона дар оҷа мо шумо ҷавоб савол мекунем. Ба ҳамон хотир, бародари азиз, ба хотири мане, ба хотири хонаи Аллоҳ, ба хотири Аллоҳ 1 рублай, 10 рублай хайри худтона бигзоред. Ман фаҳмидам, бародаро занг задан, ма гуфтанд, ки ман конкурс бозӣ мекунам. Алҳамдулиллоҳ, ман не значит конкурс бозӣ мекунам, ман мусулмон нестам. Алҳамдулиллоҳ, ман мусулмонам и алҳамдулиллоҳ, ба хотири Аллоҳ кӯмаки худам мерасонам. 1 рублам боша 1 рубл, 10 рублам боша 10 рубл. Ба ҳамон хотир, бародари азиз, баъзиёт айбай, ай Худо бутарсе, ба ҳар кас набурои. Мо чӣ коро мекунем, намекунем, ба хотири Аллоҳ. Ба ҳамон хотир ҳаракат кунед, 1 рублай, 10 рублай хайри худтона бигзоред, беҳтарин мешавад. Бародарое ки блогере, ай ҳама шумо хоҳиш мекунам, ба хотири Аллоҳ видеоро паҳн кунед, ки дигар бародаро, апа, хоҳаро бинанд. Ба камиш почти сколько денег здесь нужен? Пять, шесть, сколько, например? Тут нужны как минимум 15 миллионов, насколько я знаю. 15, да? Да, примерно, это очень примерная сумма, приблизительная, потому что может быть даже больше тоже. Мы думаем, что вот часто возникают такие расходы непредвиденные, особенно при строительстве мечети, поэтому это примерная сумма. Примерно, да. Но чтобы не было, это все записывается, учитывается через кассира, все это через бумагу идет все. Да. Никакой черной бухгалтерии, ничего нет, все идет через именно через бумагу, через записи. Бародарои азиз, мақсад ки алҳамдулилло, гап намезанем дар бораи ӯ масҷид, учёта ҳамин бародаро мегиред. Мо чӣ коре мекунем, намекунем, ба хотири Аллоҳ мекунем мо шумо. Брат, скажи, пожалуйста, здесь сколько этаж будет? Мы хотим тут построить четыре этажа. Вот один этаж будет такой цокольный, мы его закроем вокруг, два обычных этажа и четвертый этаж как мансардный. Этажа и, ну, для намаза все четыре этажа будут пригодны. Ба он хотир, бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ, ҳамин масҷид ки соз шид, ин бародаро, имомо, қориё ҳама дар ҳаққи шумо дуо мекунанд, ки ба хотири Аллоҳ шумо кӯмаки худтон расондагӣ. Бародаро, апа, хоҳаро, минимум 15 миллион мега, 15 миллион. Ия бо Аллоҳ худаш медонад, мумкин ки дальнейший не хватает. Поэтому чикор мекунем, бародари азиз? Дастгирия фаромӯш намекунем, ба хотири Аллоҳи меҳрубон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ҳазрат, я дуо метиҳем, иншааллоҳ, мекушем. У нас то, что мы можем для вас делать, это дуа. Мы каждый раз, при каждой возможности делаем дуа всем, кто помогает мечети. Дуа, которая делается джамаатом, всем вместе, Аллах принимает. Поэтому каждому из вас, каждому, кто помогает мечети, мы каждый раз и в пятницу, и после намазов, и когда мутаалимы, ученики собираются, мы всегда делаем дуа. И вы тоже делаете для нас дуа, чтобы мы смогли завершить этот мечеть. Баракаллах вам всем еще раз. Зинда боше, бародари азиз. Соат 12 шава, мо ба хотири Аллоҳ омадагим. Пага сафар дорем, дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. 900 километр Москва дур мерем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, зинда бошед. Ассалому алайкум, бародаро, апа, хоҳаро, иншалло ки ҳама каса хубе. Бародаро, апа, хоҳаро, чӣ ки гуфтем, мо алҳамдулиллоҳ хайр кардаистем. Мақсад аҷияк хидмон ина қуръоно 350 та дигай. Биёи ҳиҷома, баъди ҳиҷома қуръоно тура қуръон метем. Қуръон дошта бошӣ, номта менависем барои ҳаҷ, 350 нафар. Як та дига ина мошинка, ина мошинка метем. Хулоса ки 350 нафар як кас ҳаҷ меравад, бародаро. Ба он хотир ҳаракат кунем. Метро Тёплый Стан, чорум этаж, адресҳо, номерои телефон дар тори экран ҳастай. Биё, иншалло, ҳиҷома. Бародари азиз, ина инҷа фитобочка, митобочка, ҳамаш ҳаст. Худ ина фитобочка, ду намуд массаж. Бародари азиз, баъди массаж қуръон фура қуръон мегирӣ, мерай ҳаҷт фура, номта да ҳаҷ менависем. Хоб, бародарое ки қуръон мехаре, биёи, қуръоно ҳастай. Мақсад, қуръоно ба нархи арзон фурӯхта мешаванд, без проблема. Хоб, бародари азиз, ина чанд намуд массажкунакҳои, ҷойнамози электронияй, инаиш ҷойнамози тоҷикия, бародари азиз, электронӣ. Хай, қуръонои электронӣ, тоҷикӣ, арабӣ, ина бо ҳамаш арабияй. Баъд тамоми намуди боро, овои замзам. Хулоса, барои мардумагӣ бақувват кардан, барои ҳамхобагӣ аз зиёд кардан ҳамаш ҳаст. Барои риш, барои чёрный тмин, ина барои гирда, барои очки, барои маз, барои тамоми аъзони баданат ҳаста. Ина барои нарг меган, я барои риш, барои чӣ бигум охи, маз, барои риша ҳавол кардан. Хулоса ки биёи, ҳама чиз ҳаста. Бародари азиз, Алло нигаҳбонту бошад, зинда бошед.